Assalomu alaykum, xush omading ба канали ман аст Тоҷикистон. Дӯстони азиз, имрӯз ина биромадем эфир. Хеле кор доштем, коромона кардем. Масъалаи бузургати ҳамаи коромона кардем. Дӯстони азиз, хуб, бо як бор дигар мегӯям, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Бозии мо дар 10 та хона, 5 хона аз шаҳри Душанбе, 5 хона аз шаҳри Бохтар. Та мошина, якта Land Cruiser 200-300 ҳадаги рестайлинг, якта RX 359 бромаду. Дӯстони азиз, 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50000 сомонай ва 1 дона пули конверти 100000 сомонай. Дӯстони азиз, метавонед билет харед, канали мо бироед билет харед. имрӯз дер биромадем, ба вақти Москва биромадем. Дӯстони азиз, метавонед билет харед. чӣ саволе боша нависед, ҷавоб метаҳем. Хуб, чанд вақте набиромадем, қариб 2 ҳафта 3 ҳафта шуд ки набиромадем. тез биромаданам бемаънии бадай. чӣ хеле савол бошад, бинависед, ҷавоб метаҳем ҳатман. раҳмати калон, якум лайка гирифтам. охири бозӣ, дӯстони азиз, кай ки ҳамин билетҳомон буд чӣ? охири бозира гап мезанем, финала гап мезанем. бози мо конкретно бози мо билет фурӯхтистем. билет фурӯхтистем, дӯстони азиз. охири бозӣ ҳам хе мешавад. хуб, бидроен лайка биҷихед. ҳатман лайка биҷихед, дӯстони азиз. менависен, эфир намекунед, эфир намекунед, эфир биромадем, ҳеч кас неста эфирда. ҳар рӯз эфир карданам бемаънии бадай, ҳар рӯз эфир кардан. бале, ҳастам. ваалейкум салом. игр гулу чо карди? билет мондааст? бале, билет ҳастай, метавонед харида бикунед. ҳастай билет. салом алейкум ака, дар дер эфир мекунӣ. он кешидеста ки дер ҳаракат мекунем ки тез бироед. салом алейкум, билет рафтеста ака, бозӣ кай мешавад? мешавад, билетҳомон буд шавад, мешавад, ҳатман мешавад билетҳомон. бозӣ қариб омад. омадестай, дӯстони азиз, омадестай брат, қариб омадестай. ҳаракат кунед, лайка биҷихед, поделиться кунед видеоро.
من میگم که افیر نبرم вообще حرکت میکنم که افیر نبرم ویدیو کنم ویدیوی نه از نه کنم شما بینید همین ویدیو را همون ویدیو را کامنتاری بنویسید دوستان عزیز تست افیر کن بلیت بود میشه گاب نیست تست میکنی رمضان سلام علیکم و علیکم سلام حرکت کن که اخیر سخت بواری دارم رحمت کلام برای بواری تو دوستان عزیز رحمت باید بودگاه گفتیسم بوزین مودا چی اشتراک میکنم 10 تا общем 10 تا خونه های общем 10 تا خونه های 5 خونه айшаҳри душанбе 5 хона айшаҳри бухта айшаҳри қирған хуб 100 дона конверт пул 500 сомон 100 дона конверти 1000 сомона 2 дона конверти 50000 сомона 1 дона конверти 100000 сомона дӯстони азиз хуб якта мошин 200 кадаги 300 Land Cruiser. Яктай дигар RX 350 бӯзи монда. Бӯзи гиф монда 20000 подписчик шава гуфтем. Бӯзи гифа сар метем. Дӯстони азиз ҳаракат мекунем бӯзи гифа сар метем. Якта мотоцикл Suzuki 150 куба иштирок мекунад ва насиб боша 10 таи дигар телефони Android. Android-ои мошини айфон абишад намекунам андроид количествои билети мо 50000 дона нархи билети мо 100 сомон метавонед ами душанбеси ай россия метавонед душанбе сити да партоед ай тамоми точкаи ҷаҳон метавонед бемори душанбе сити да партоед мефоред сбербанк да партоед мо ҳаракат кардем ки ҳеҷ кас ина бубро гуфта менависанд ватсапода менависанд ина биромадед боз як бор дига мегӯм дӯстони азиз хушомадем ба канали ман аз тоҷикистон чота ҳеҷка наменависа ҳеҷка надромадеста ку рафтеста билето рафтеста мо ҳаракат кардестем тез тез браваем билето салому алайкум ака сози хубӣ соз хуб раҳмат шумо назен созед саломатитон созед зинда бошед дӯстони азиз зинда бошед ҷое ки да бошед набошед сарбаланд бошед о хонаво на ҳастай рафтами ҳамаи ремонт пимонтош амини дастафти чизоша кардесте касе мебара оши ҷон шавад касе уже бой мета хафа нашавад инстаграми мо бидроем подписаться кунед инстаграммо бидроем подписаться кунед
ман шумода бурбурӣ мехоҳам. Насиб монда як хона боша, гуфта наистай. Ман шумода бурбурӣ мехоҳам. каси бозингарай, ҳамон бозингарода ман бурбурӣ мехоҳам. дӯстони азиз, наврӯз Сафаров, салому алайкум. Созӣ брат, соз шумо нағзен, созен саломатиётон нағзай. ҳаракат мекунем ки ҳам тез-тез эфир кунему, тез-тез нашидеста эфир. ай пишти ҳами хонҳо даводав, ай пишти коғаз даводав, эфир нашидеста тез-тез. Ки сиёмка бигем, сиёмкада ҳар рӯзам як видео када пахштан мегирем. Ки ҳаракат мекунем. ба пеш брат, зинда бош. кори савоб кардеста, худованд омади корто бута. Раҳмати калон. Раҳмати калон. зинда бошед шумо. Шабоншуд Табаров наиста ки як рӯз дига биги ки охирон ҳам эфирит боша. ҳаракат кардесте, шумо ҳам ҳаракат кунед, видеомонро поделиться кунед ки количествои билети мо, дӯстони азиз, 50,000 донае. 50,000 донае. билети мо, нархи билети мо 100 сомонае. ҳозир дар ютубо хела бозингаро бисёр шидаги, нархошон пастае, як хел нархош баландае. ай мо ҳами 100 сомон средняе. метавонед харидорӣ кунед. барои ҳамин қадр билетомон чанд қай ки тез рафт, ҳамон қадр мо пешравӣ мекунем. бале, касира дар тақдири насибаш боша ҳамон чиза мебинад. дӯстони азиз, оли ҳамин саҳар баромадагимон ай пишти кор, бовар кунед, оли хона нарафтам. не хоб рафтам, не хона рафтам. ман саат соати 5 саҳар мехезам, мегардам ай пишти кор. як хело мегӯянд ки и кор осон ай, и кор не, и кор як одамо қати гап задан дар корае ки кор осон нест. дӯстони азиз, бо як бор дига мегӯям, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, бозии мода иштирок мекардаги 10 та хона, 5 та хона ай шаҳри Душанбе, 5 хона ай шаҳри Хохтарай, якта Land Cruiser 200-300 кадагиай, якта RX 350 навбурмадоай, вообще бомбаи мошин. баъд 100 дона конверти пули 500 сомонай, 100 дона конверти пули 1000 сомонай, 2 дона конверти пули 50,000 сомона, 1 дона конверти пули 100,000 сомона. бо як бор дига мегӯям, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, то дидана, то пагара ҳаракат мекунем ки пагам броем.
efir. Dostoni aziz. Enqati efir mebroyim mozi. Efir mebroyim paga, to paga ra dostoni aziz. Шумадем ба канали ман аз Тоҷикистон.